Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC Fight Night Муин Ғафуров дар муҳориба зидди Якуб Виклаш бо тариқи усул шикаст хӯрд ва дар ин навор мо суханҳои Муин ва Мерабро оиди бохт ва суханҳои Якуб Виклашро баъди ғалаба омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Дӯстон, агар ба шумо наздикон ва шиносони шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо бародари ба боварии худ Умедро тавсия медиҳем. Ин бародари мо бо мошинҳои замонавии шуморо ба граница бурда меорад. Бародари мо Умед аллакай чанд сол мешавад ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунад ва шафёри пуртаҷриба аст. имрӯз 26/01/2026. бачаҳо чӣ хел рафтӣ омадӣ? номероро аз киҷо гирифте? Чӣ гуфта? раҳмат бачаҳо, алло нигоҳбон. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва бо ин бародари мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. дӯсти Муин, чемпиони пешинаи UFC Мераб Двалишвили навор карда оиди бохти Муин Ғафуров чунин суханҳо гуфт: салом бачаҳо, ман бо Муин Ғафуров дар UFC Meta Epix қарор дорам. ман дар кунҷи ӯ будум ва аз ӯ пурсидум ки бародар, гӯй ки барои чӣ ту тап кардӣ? ман занги раундро шунидум бародар. ман ба довар бо ангушт нишон додум ки ҳамааш хуб аст. маро сар диҳед, чунки раунд тамом шуд. барои ҳамин ин корро кардам. чӣ гуна ки ман фаҳмидум ӯ мегӯяд ки аввал бо ангушт нишон дод ки ҳамааш хуб аст ва баъд вақте зангуларо шунид тап кард. ин кори ноадолатона аст. рақибро табрик мегӯм. номи ӯ чӣ буд? Якуб табрик. ман зидди ту ягон чиз гуфтанӣ нестам. ӯ ҷангвари хуб аст. аммо чизе ки бародари ман Муин мегӯяд, яъне ман гуфтаним ки ӯ ягон вақт аз усул тап намекунад. лекин ин кор хеле ноадолатона буд. ман ба шумо фаҳмонданим ки чӣ кор рух дод. умедворам ки ба шумо муҳорибаи бародари ман писанд омад. медонед ӯ бармегардад. ӯ боз ҳам зудтар бармегардад. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Мераб ва Муин мегӯянд ки вақте ки Муин садои зангуларо шунид, баъд тап кард, то ин ки рақиб аз болояш хезад. лекин доварон ин корро ҳамчун таслим қабул карданд. акнун биёед суханҳои рақибро гӯш мекунем ки ӯ дар ин бора чӣ гуфтааст. ӯ 2 маротиба тап кард. ман ҳис кардам ки ӯ таслим шуд. аввал ман фикр кардам ки шояд вақт камӣ мекунад, лекин вақте шунидум ки чӣ гуна ӯ нафас мекашад, фаҳмидум ки ин корро карда метавонам. ман усули худро сахттар гирифтам ва ӯ таслим шуд. вақте довар ҷангро манъ кард, ман дод задам. ӯ бошад гуфт ки раунд ба анҷом расид. ман дар ҷавоб гуфтам не, ӯ таслим шуд. як бор рафта такроран тамошо кунед. баъд мо такроран тамошо кардем ва дидем ки ӯ таслим шуд. дарҳол баъди муҳориба ман ба ӯ гуфтам эҳтироми ман ба ту. ӯ гуфт ки эҳтироми ман ҳам ба ту. ин ҷанги вазнин буд. ту ҷангвари сахтӣ. ман гуфтам бале, ин ҷанги хеле вазнин буд, лекин ту таслим шудӣ. ту таслим шудӣ бародар. ва ман чанд маротиба ин чизро такрор кардам, чунки ба ин чиз боварӣ доштам. ӯ бошад гуфт ки интизор мешавем ва мебинем. лекин ман боварӣ доштам. ман медонистам ки ӯ таслим шуд. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем рақиб боварӣ дорад ки Муин таслим шуд ва ӯ ин корро пеш аз зангула кард. худи шумо дӯстон чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро нависед. муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. то наворҳои баъдӣ хонободу сарбаланд бошед.